Очаҷон, ассалом. Алейкум ассалом. Очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Ман садкарата дӯстат медорам. Ягон рӯзро аз даст надода, ба онҳо чунин суханонро бигӯед. Очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Ҳам қашмоя нағз мебинам, очаҷон. Не, ягон хел нағз, не, ягон хел дига. Чӣ ба, очаҷон? Фидои хонаву хони ту модар, фидои нимаи ҷони ту модар. Бирезад ашки чашми мо, бирезад, нарезад ашки чашмони ту модар. Модарҷон, ҳамеша дар тори сари мо зиндаву саломат бошед. Раҳмат. Ҷома, очаҷон, шумоя нағз мебинам. Гирифтӣ тои мана? Очаҷон, ман шумоя нағз мебинам. Не, пулама оварда додам, чӣ шуд? Майли, очаҷон. Майли. Ид муборак, модарҷон. Салом алейкум. Алло. Алло. Ассалом. Ассалом, эй хуҷон, ти аволиш? Соз баф, киндо? Соз баф. Мустави дӯст дорам, мустави барои 8 март иди модарон табрик сарам, илоҳи хушбахтимӯй, саломатимӯй. Очаҷон, ман шуморо бениҳоят дӯст медорам, бениҳоят. Ман шуморо дӯст медорам. Алло. Салом алейкум, очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Манам бачам, додӣ, додӣ? Не, шаҳрамад, очаҷон, дутон қатъӣ. Раҳмат, бачам, раҳмат. Очаҷон, илоҳӣ дар болои фарзандотон ҳамешаи вақт зиндаю саломат то охири умр бимонед. Раҳмат, шумо самбури барор мехоҳам дар таҳсилтон, дар зиндагӣ. Осталось одна минута. Эй, бача. Лабай. Гирифтӣ шумота? Ҳо, гирифтум, раҳмат. Майли, очаҷон. Алло. Очаҷон, ман туро дӯст медорам. Манам туро дӯст медорам. Алло, очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Раҳмат, духтарам, раҳмат. Ман шуморо дӯст медорам. Манам туро дӯст медорам. Лабай, лабай, алло. Очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Ох, бачаҷон, дӯстаҷон тоӣ, ман шуморо дӯст медорам. Кӣ бачаша дӯст намедошта? Кадом модар? Бениҳоят ёдатон кардам, очаҷон. Манам, раҳмат, духтарам, манам туро ёд кардам. Очаҷон, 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 қурбон. Алло. Алло, салом алейкум. Алейкум. Очаҷон, ман туро дӯст медорам. Раҳмат, раҳмат. Модарҷон, ман шуморо бо рӯзи 8 март табрик гуфта, Худованд садсолатон кунад, баъд аз он пир шавед. Раҳмат калом, бачам. Баракат биёю, ай ай чӣ меган охир? Ҳам хеле. Раҳмат. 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 Ҳа. Илоҳи касабот бошад, баракат биёри, зиндагӣ хуши хурсандона барои парваригор ҳамеша дар лабони ханда пайдо бошад. Раҳмат, раҳмат. فواد هستم از افغانستان و روز مادر را به تمام مادران جهان، خصوصا مادر خودم، تبریک میگویم. چچا، من شما را دوست می‌دارم. سلام علیکم. مادر خود دوست می‌دارید؟ بله. پس فوراً بانک دوستت رو بیان کنید. مادر جانم، من شما را به نهایت دوست می‌دارم. رحمت جانم. очаҷон, идо кати табрик мекунем. Илоҳо, очаҷон, ҳамеша дар болои сари мо соябон бошед. Манам ҳечини бо омодаоти сол наврӯзӣ табрик мекунам, бо омади иди духтарон, иди зебои 8 март табрик мекунам. Раҳмати Аллоҳ хушбахту хушрӯю зиндагӣ бимонӣ, ҷони оча. Раҳмати калом, модарҷонам, зинда бошед. Ҳамаи духтарони ҳамаи дугонаҳото ман табрик мегӯям, бачаҷони оча. Ҳазор раҳмат, модарҷонам, раҳмати калом. Хай, ҷони оча, худато нигоҳ кун, худато эҳтиёт кун, худо Хоб. нигаҳбонат. Очаҷон, табриктон мекунам 8 март шуморо. 100 сола боша, ҳама дар тӯи сари мо боша, очаҷон. Очаҷон? Ҷон, оча. Ман шуморо дӯст медорам. Хеле кори хуб. Ман шуморо дӯст медорам, очаҷон. Ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. Раҳмат, раҳмат, ташаккури бисёр. Манам ҳамчун модар шуморо дӯст медорам. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. Ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. Ба дидори чуно ҳад модарам дунё намеарзад. Ба ҳад як гарди поям модарам дунё намеарзад. Маро овардӣ бар дунё ба умеду орзуҳо, ба ҳар як аллаҳоят модарам дунё намеарзад. Алло. Алло, очаҷон, чӣ хел шумо? Ман шуморо дӯст медорам, очаҷон, гули хонадонам, тамоми ҳастиям. Раҳмат, духтарҷон, раҳмат. Дилу ҷон бодо фидоят, модарам, модари хубам. Сажда орам пеши поят, модарам, модари хубам. Ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. Ман туро дӯст медорам. Очаҷон, ман шуморо хеле дӯст медорам. Беҳад бисёр дӯст медорам. Сахт дӯст медорам. Ман шуморо сахт дӯст медорам. Раҳмат. Идотон муборак, очаҷон, 100 сола шавен, доимо дар тори сари мо бошен. Раҳмат. Модарҷон, ман шуморо дӯст медорам. Бо 8 март шуморо табрик мекунам. Умри дароз, 100 сола шавед. Салом, эҳтиромот ба тақ мардуми миллати ғайюри Тоҷикистон ва алалхусус табақаи коригарашон. Ид ё ҷашни 8 март аз самими қалб ба тамоми ҷавонони миллати Афғонистон ва бахусус модарон ва падарони ин миллат табрик арз мекунам. Сӯзан? Ҳечи не. Ози хона рафтестам. Очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Шуморо ба рӯзи бонувон табрик ва муборакбод гуфтаниям. Ай, саломат, худо ҳамаи дарори кору тани сатр доим бисёр хурсанду бедард боши сари давлат. Очам, ате телефона? Маем Шаҳнурдин. Те Аминур? Очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Хай, очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Бале, бас ягон чӣ хӯрдагӣ бош? Хай, очаҷон, ҳамаро нома табрик кунед. Киҷо дарем? Ман ҳамиҷо дам, майла, хай. Киҷо дай ту фақат? Алло. Ҳо, лабай. Мамаҷон, очам ку? Очам ку, очам? Бобо, худо очту? Момми. Е, ҳамин аст? О. Е, оча бали беру дарадиме. Очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Табрик ба праздникотон, иди модарон. Очаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Чо карда, ягон хонди чӣ? Ман шуморо беҳад дӯст медорам. О, раҳмат.